Салом алейкум. Валейкум ассалом. Представься. Тиджи Оазис, a.k.a. Маэстро, a.k.a. Доктор Чи. Аҳа. Хуш омадӣ ба офиси мо, майдони нав, майдони Battle Go. Мақсад ай ташриф овардан ба офиси мо? Девонаи бад, зур, если честно, вода мақул. Обстановка обалденная. Спасибо. Вызови эмигранта дидӣ, ба фикрам? Не, оли рости гап. Мада гуфтан, леки оли надидам. Как ты узнал? Мне позвонили. Ага. Эмигрант худаш занг зада, ба фикрам. Вызов додам, бра, қабул кард. Ну так, скажу прямо, ма якум бор худта дидестам, что из себя ты будешь представлять, ма намедонам. Но эмигранта ма дидам в деле. Он иногда бывает скучным, хеле тамбалай, а иногда нормально и агрессивным. Чӣ ай ту ожидать кунем мо да батл? Панчи, fast flow, двойные, тройные, четверные рифмы. Надеюсь, ту бисёртар на каком языке мехоҳӣ батлить кардан? Мне легче всего на русском, потому что рифму найти легче, чем на таджикском. Ага, но желательно ай худат, бародар, на таджикском постараться, ки зиёдтар шава. Метавонӣ число вайта худат бугӯӣ, барое ки эмигрант камтар, ба фикри ман, саросима шид. Дар видеош гуфт, 28-уми февралда вай мекунем, чи батла мезгаронем, но ирӯз, поскольку уже 17-умай, 10 рӯз и слишком минимальный вақтай да барои тайёр шидан конкретно батлда. Метавонӣ худат число мунӣ и баъд як бори дига бо мебиёен якҷоя кати эмигрант, последний видеотона мекунен, чӣ қоида мехоҳен. Кӣ судья мехостӣ дидан дар батли худат? Мада фарқш нест, рости гап. Победа не главное, главное участие. О, ништяк! Якум бор манам хеле гапа фаҳмидистам. Гап нест, раҳмат. Судья кира мехост дидан? Фарқш нест. Фарқ нест, касе набуда. Сколько времени тебе надо? Если он хочет 28-го, я буду батлить 28 мая. Если он хочет конкретный батл, то давай 10 числа. Марта. Это, да, март. Это будет воскресенье, я буду свободен, и в воскресенье я не в офисе. Очень круто. Надеюсь, мо кӯшиш мекунем, ки ҳамин чиза ташкил кунем шумода. Ҳар як чиз оғоз дорад. Все с чего-то начинается, говорят русские. Барои ҳамин кӯшиш мекунем, ки батли шуморо ҳамчун якум батли проекти Battle Go и наш канал Майдони Батл гузаронему, дар халқ нишон диҳем, ки дар мо бовар кунанд, ки мо метавонем, ҳамин чиз ай дасти мо мебиёяд. Бо як бор дигар раҳмат барои омадагӣ. Надеюсь, мо шоҳиди як открытияи нави дига мешем дар батли тоҷик. Саломат бошӣ. По, по, по.